дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мишустин хостори назорати бештари муҳоҷирон шуд. қонуншиканиҳои хориҷиён дар Федератсияи Русия вокунишҳои иҷтимоӣ дар пай доранд, изҳор дошт сарвазири ин кишвар Михаил Мишустин. Ӯ зимни ҷаласаи ҳукумат дар масоили марбути ҳузури хориҷиён дар Русия хостори таҳкими назорати бахши муҳоҷират дар кишвар шуд. таъмини сатҳи дурусти назорат аз болои будубоши коргарони хориҷӣ дар Русия муҳим аст. Бояд ба таври муассир афроди муил ба қонуншиканӣ ошкор карда шаванд, изҳор дошт Мишустин. Сарвазир дар ин замина аҳамияти рақамисозиро таъкид кард, ки бояд дар соҳаи муҳоҷират татбиқ карда шавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.